Дӯстони азиз, ассалому алайкум. Имрӯз 22 майи соли 2026 мебошад. Қарор дорем дар назди дарахти гелоси худи Тоҷикистон. Ин гелосро аллакай 25-30 сол шуд дар ҳамин ҷо ҳаст. Як аз супергелосҳои ҷаҳонӣ. Ман ба шумо чӣ нишон додани ҳастам? Бинед, инҷа бия. Шумо инро бинед. Ҳозир мо дар таги боронем, рӯз борон аст, дигар илоҷ нест. Ҳар як гелосе ҳаст, ки ин гелос дар ҳақиқат супергелос аст. Ман ҳозир ба шумо панҷ-шаш донаашро чинда болои дастам гирам. Ино бинед, ино бинед, бастанашро нишон те. Ино бин, ино бинед, инашро бинед, инашро бинед. Ҳамин дарахт тахминан 40 кило дорад ва ин гелосро бинед. Ман баклажкаро гирифтам, баклажка 30 ҳаст. Мана, 30 миллиметр ҳамин мебошад. Дидед, 30 миллиметр. Ҳол он ки ин гелос он қадар ба тариқи илмӣ парвариш нашудааст. Ин бисёр бастагӣ аст, хай озуқаш, хай ҳамин қадар кор мекунад соҳиби боғ, чунки кораш бисёр аст, мениҳоят бисёр аст. Пули инро агар бисёр дигар хел ба шакл дарорему, бисёр ғизоҳои минералӣ тиему, ғизопочӣ кунем, ин ба гумонам, ки мумкин 35, 36 шавад. Ва ин гелос ҳозир ҳамин шабу рӯз 25 сомонӣ килош аз боғ меравад. Дар шаҳр ба гумонам 40 сомонӣ будагист дар бозор. Дар бораи нархаш ба ман баҳс накунед, ман нархи кордор нестам, гелосдор медонаду бозор. Ман аз ин гелос як 400, 500 дона пайванд кардаги ҳастам, пайванд дорам, ниҳол дорам. Акаи Усмон аллакай 200 сомонашро пулаш дода гирифт ва бо хоҳишмандон метавонанд муроҷиат карда, ман харидорӣ кунанд. Ман бо ҳамроҳи ман Фаридун омадааст, дар пушти навор аст, чатр дошта истодааст. Фаридун ҷураҷон, дар бораи ҳамин гелос чӣ мегӯӣ? Ту чанд сол худат гелоспарвар ҳастӣ ва дар бораи ин гелос чӣ мегӯӣ? Як 15 сол меша гелос парвар, гелос дорем, боғ гелос дорем, калон, зиёда аз 6000 гелос. Гелосҳои мо айно калонтар, ино 2 кило, 3 кило, 4 кило мебандад, гелосҳои маҳаллӣ. Ай гелос насиб боша, иншоалло, мо, худо хоҳад, пайванд мекунем ҳамин гелос. Ҳамин 6000 гелос мо ҳамашон ҳамин гелос карданем. 6000 дона гелос доред шумо? 6000 дона гелос, қариби 6 гектар да. И гелоса мо 6000 дона пайванд кардем, 20 килои тия ку бениҳоят нағз мешада. Нағз мешада. Баъд пул кор мекунӣ якчи. Ай гелосҳое ки мо дорем, ҳеҷ пул кор намекунем. Як тон ҳамуқа гелос, як тон гелос фурӯхтем мо. Аз 6000? 27 сомонӣ намуқа. Дӯстони азиз, ин ҷияни мо Фаридун дар ҳақиқат гелоспарвар аст. Ин аллакай 15 сол ҳам гелос, ҳам себ дорад. Ҳамин бо ҳамроҳи мо омада, завқ ҳамин гелос кас аст, ки ман аз ҳамин гелос сабт кунам, ҳамин 6000 гелосро мегӯяд, бурида пайванд мекунам. Дӯстони азиз, ҳозир мо навор рафта, боз аз наздик ҳамашро ба шумо нишон медиҳем, чӣ хел ин гелос аст. Дигар ман дар таги борон гап зада наметавонам. Писарам меравад, камтар бо як навори дигар аз наздик мегирад. Шикастагишон бар то ҷои шикастагишон бар аз бастани шикаст аст.